зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони риёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ зинокорию бадахлоқӣ боз як нафар ба ном муллоро ошкор намуданд, ки усулҳои гуногуни сеҳру ҷодугарӣ ба дуохонии динӣ тарзи хизматрасониҳои ӯ ба мизоҷонаш аст. Абдулло Шарипов соли таваллудаш 1939 истиқоматкунандаи кӯчаи Садриддини Айнии ноҳияи Шоҳмансур боварии мардум ба дину шариатро манбаи даромад ҳисобида ба фаъолияти ғайриқонунӣ чун гарми хунук кардани муносибатҳо, фолбинӣ ва дигар хизматрасониҳои динӣ машғул буд. Ҳамчунин бо сӯистифода аз боварӣ ва эътиқоди динии занону бонувони хурофотпараст, иҷрои ҳаракатҳои шаҳвонию бадахлоқӣ амали ҷиноятиест, ки милитсия ин марди солхӯрдаро гумонбар дониста, ҳангоми анҷоми чунин амалҳо дастгир намуд. вобаста ба шахсияти боздоштшуда гуфтан ба маврид аст, ки номбурда маълумоти динию тахассусӣ надошта, қаблан низ ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шудааст. аз рӯи далели ошкор гардида барои кирдорҳои бадахлоқӣ нисбати боздоштшуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтиши пешакӣ идома дорад.